ҳозирини гиромӣ, бояд қайд намоем ки имрӯз дар рӯзи сафарбарнамоии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Балҷубон раиси ноҳияи Балҷубон муҳтарам Сафарзода Бахтиёрғанӣ ташриф оварданд. бо камоли эҳтиром сухани табрикотиро ба муҳтарам раис медиҳем. марамад. Салом алейкум. ҳозирини гиромӣ, муҳтарам афсарон, падару модарон, ҳамагон огоҳ ҳастем ки ҳаммасола дар ду навбат даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарори раиси ноҳияи Балҷубон оид ба даъвати баҳорӣ мо тасмим гирифтем ки нақшае ки ба мо пешниҳод шуда буд бо прагӣ таъмин кунем. ва ман боварӣ дорам ки нақшаи даъвати баҳорие ки мо имсол дорем дар рӯзҳои аввал бо прагӣ таъмин карда мешавад. ноҳияи Балҷубон читаре ки шумо медонед ҳамагон дар ҳамин ду даъвати чи тирамоҳӣ чи баҳорӣ яке аз аввалинҳо шуда нақшаи даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин мекард. ва ман пеш аз ҳама миннатдорӣ баён мекунам ба падару модарон ва он ҷавонписароне ки далер шуҷоъ ҳастанд ва баҳри ҳимояи марзу бӯми ватанамон камари ҳиммат баста бо як дили нияти пок рафта хизмат мекунанд меёянд. ман боварӣ дорам миннатдории шахсан худам миннатдории мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Балҷубона ба яки шумо мерасонам. инчунин нокуфта намонад дар паҳлӯи ман имрӯз сохторҳои зиқуқ якҷо ҳастем ва намояндои мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ инчунин ҳизбҳои сиёсӣ дар якҷоягӣ ҳастем. мо боварӣ дорем ки чӣ дастур супоришҳое ки аз тарафи роҳбари давлат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад ва аз тарафи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Хатлон мешавад ё аз тарафи худи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Балҷубон мешавад, сари вақт дар муҳлати муайяншуда иҷро мекунем. орзу дорам ки яке аз ҷавонони фарҳманди ҷумҳурии Тоҷикистон бошеду ҷавононе бошед ки ояндасози миллат бошед. ҳамин ояндаи миллати ҷумҳурии Тоҷикистон дар дасти шумо аст. шумо ҷавонон ҳастед. аз ҳозир бояд ки омодагӣ пурра бинем. ман боварӣ комил дорам ки соғ саломат рафта хизмат карда меед баҳри мо истода дар ҳамин ҷо баҳри ободии ҳамин ноҳия баҳри ободии ҳамин диёр якҷоя хизмат мекунем. ба падару модарон миннатдорӣ баён мекунем, ба он шахсоне ки дар ин ҷо ҳастанд, ба ҳар яки яковияи шумо. ва имрӯз рӯзи фархунда аст, рӯзи даъват ба ҳар яки шумо муборак бошад. сеҳатманд бошед, саломат бошед ва муваффақиятҳо орзуманд ҳастам. саломат бошед. волидайне ки фарзандони худро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон раҳсипор намуда истоданд, ба сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷубон сарфароз гардонида мешавад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷубон сипоснома барои саҳми арзанда гузоштан дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳия, сайю кӯшишҳои доимӣ барои рушди муносибатҳои иҷтимоию иқтисодӣ, тарбияи фарзандони оқилу донишманд, мусоидат дар баланд бардоштани ҳифзи худогоҳӣ ва тандурустӣ наврасону ҷавонон, саҳмгузорӣ дар корҳои ободонии деҳа ва иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сиёсиву ҷамъиятӣ. Шарифхонов Қурбон, шаҳрванди деҳаи Зарднисор, собиқадори меҳнат, бахшида ба сафарбарии ҷавонони даъвати баҳорӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба сипосномаи раиси ноҳияи Балҷубон сарфароз гардонида мешавад. раиси ноҳияи Балҷубон Сафарзода Бахтиёрғанӣ. марамад. дар ҳақиқат шахсияти арзанда ҳастанд. ду та фарзандона, ду фарзандшон даъват гирифтагӣ ҳастанд ба хизмат. донишгоҳи академия хатм кардагӣ ҳастанд, бо рафта бо ҳамин мазмун Қурбонзода Фаррухҷон Сайфулло, муовини сардори шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Балҷубон, оид ба корҳои оперативӣ бахшида ба сафарбарии ҷавонони даъвати баҳорӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба сипосномаи раиси ноҳияи Балҷубон сарфароз гардонида мешавад. марамад. сафи ҳамин хеле ҷавономардоро қарор зиёд кунад. сидқан ба ватан ва миллат хизмат.
ҳозирини гиромӣ, ҳамчунин имрӯз бахшида ба сафарбаркунии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор волидайну даъватшавандагон ба сипоснома ва шаҳодатномаи Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Балҷувон сарфароз гардонида мешаванд. Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Балҷувон. Сипоснома. Юсуфов Садрдин барои тарбияи намунавии фарзандон, ки ҳамчун сарбози ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуданд ва бедор намудани ҳисси худогоҳии худшиносӣ ва меҳнатдӯстию ватанпарастӣ дар замири фарзанд бахшида ба рӯзи даъватшаванда ба сипосномаи Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Балҷувон сарфароз гардонида мешавад. Раиси кумита Зоирзода Маърифат Ой Маҳмад. Маромад. шаҳодатномаи сарбози ихтиёрии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дода мешавад ба Шарифзода Ҷаҳонгир Пулод, дар он хусус ки номбурда дар деҳаи Шифочашмаи ҷамоати деҳоти Сафобахш дар доираи ташаббусҳои Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ихтиёран ба хизмати ҳарбӣ сарфароз мегардад. Сарбози ихтиёрӣ ба чорабиниҳои ҳизбӣ ба ҳудуди адои хизмати ҳарбӣ фаро гирифта шудааст. Маромад. با همین مضمون دولتov عبدالواحد محمودویچ. مرحبا. با همین مضمون شهادتنامه سرباز اختیاری سپرده می شود بر رحیمزاده عبدالکریم عظیمجان. مرحبا. Askari vatan sulboni mo, lashkari vatan osboni mo. Askari vatan sulboni mo, lashkari vatan osboni mo. Lashkari vatan osboni mo, lashkari vatan osboni mo. شاید سفرش از قسمت عسکری بیاید خبرش از قسمت عسکری بیاید خبرش خدشه بگیرم بدیدم معلوم صد بار خدشه بگیرم نشانی اختر زدگی 300 گلی عسکری را در سر زدگی 300 گلی عسکری را در سر زدگی عسکر بچه ها پس دیگر صف زدگی عسکر بچه ها پس دیگر صف زدگی دوستانی عزیز خشانی عزیز این صف با دیار و ملک و کشور زدگی این صف با دیار و ملک و کشور زدگی این صف با دیار و ملک و کشور زدگی